салом дӯстони азиз, барои тозагӣ, барои хушбӯӣ, барои Тоҷикистон рафтан тӯҳфаҳои беҳтарин, парфюми занона, парфюми мардона. Барои Тоҷикистон рафтан беҳтарин тӯҳфа. Номерҳои телефон 061 761 6775 919 364 92 03. марҳамат, занг занед. Як зан аз Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург кор мекунад, дар фирмаи Арифлейм. Тамоми намуди парфюм барои шумо аксия кардааст. Метавонед занг занед, хабардор шавед. Ҳар он чизе ки дар кор бошад, дастафкаш бепул ба дани дари хонатона худашон меоранд. Агар зан бошед, бисёр хуб мешавад. Агар мардак бошед, метавонед барои худ тӯҳфа харед ё ки барои падар модарои худ, барои зану фарзандои худ манихез собунҳои беҳтарин. То бози дӯстони азиз, агар ба шумо маъқул шуда бошад, ба номерҳое ки дар болои экран гузоштаем занг занед. Агар маъқул нашуда бошад, наворо ба дигарро фиристонед, то ки ба шумо дар кор набошад, шояд ба онҳо лозим бошад.